Дӯстони азиз, соат 9 шавай молоро ай дарвоза берун карда будем. Дарвозаро кушодем, файрод мекунем, намедроянд. Овозашон баромадеста. Иқа файрод кардам ки номадан. Гуфтам хай то овозтара бурам. Наша дуромадан. И бега барачаҳомон шир надоранд, ҳамура вай кардем. Як бузай имсол бача накард, имрӯз бача мекуна, пага бача мекуна гуфта бача накарду шир дора. Ина моло омадан. Чики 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 чики. Дайдо. Молоям ай чаро омадан, насиб боша ҳози маҳкам мекунем шуна. Ҳар шаб сарбӯй буд, саҳар то мо ай хоб мехезем. Ки куҷо меяд? Тарафи канушни рафтеста, пешои канушнида дарахт коридагиан. Духтаро дарахти се вай нокая мора. Бузмано чӣ хелай мечина мехӯранд баргоша. Ҳам як бор ки чинда хӯрдак, дига вай авҷ намекунад, қоқ шида мера. Ҳамора шав маҳкам мекунем шунаву саҳар бӯй метем. Дӯстони азиз, намхали бузам меҷӯшиму барачаода метем. Ҳам бегаҳ шонда шава, саҳар бо шир мехарем. Инами шир ҷӯшидам, намедонам як литр зиёдтарай ба фикрам. Ҳози ҳами ба гармиш ҳамҷа шишаи барачаро овардагим, ҳамҷа гирифта як шишаи метумшон. Духтаро дурнои шакафома уборка дорам, ҷои ҳами макарону биринҷора. Баъд ҳами хеле қутии мустаҳкам буд. Як вақте саросемаи биринҷа мегирӣ, бо серавно дуруни шакафта мереза. Баъд пушта хеле кардон мондуму биринҷома ма дар ягон қутии хеле пластмассӣ намегирам, барое ки биринҷи ошкунӣ отдельно, барои мастоваю яламакунӣ отдельно. Мо мисол ҳами биринҷ харидорӣ мекунем, я намуд намегирем. Мисол гирифта нишидем, ая намудуш ҳами 2-3 кило, ая намудуш 2 кило, 3 кило ҳам хеле мегирем. Барои ҳами ягон қутида намендозум. Баъд хостам ки дар дури ҳами коробка андохта шикафта андозем. Нами шикафа чӣ хеле ки медонед, шикафҳои мо хеле ҳозир тоза карда вай мекунам. Ми коробка даҳанак дорад, дуруни ҳамида хушрӯак мемонад. Макаронора отдельно. Е қути гарох гиракай, дар има гарох мегирам, 3 кило гароха хушрӯ мебарад бигем. Ана ира бинед чӣ хеле мегӯяд ки доғ задагиай, чиркиниай набоша, ҳар як гарох андохтагимра ма ира мешӯм. Хеле ҷазир меша бо. Ина даҳанакша пӯшида зурака вай мекунам. Дамешави сиёнка мекунӣ, мегӯӣ ҳама ҷо чиркину ҷазир боша. Макаронора яъне макардам, биринҷорам, баъд камтаракам хеле луби сафедак будаю нухдои ами пачкагӣ килояки харида будам, вайра ма тар карда пакетчаода гирифта морозильника мондум. Баъд ира камтарак буда кати ами лубиё якҷоя кардаму тар мекунам ҳозир то саҳара места. Баъд гирифта вай мекунам, пакетода мегирам, морозильника мемонам. Ха бисёре неста, камкамак овқоти донагӣ карди, ай ҳамаш камкамаки мендозӣ, ба маззаи хушрӯ мешавад. Ман ами макарон бисёр мегирам. Айҷа 2 килои хел макарон монда буда. Вермишел хеле ҳамагӣ 4 кило макарон монда. Баъд ин моша анҷа мондам. Моша ростӣ вай накардам, тар карда пакетода нагирифта, морозильникам ҷо неста ки пакетча кунӣ. Хай оқа дерам намепаза, мош дарода мепаза, инҷа мондам. Ҳозир намедонам кай продукта менависам. Хай ҳозирашта ами ай ҳама чи ҳастай кам-кам. Сами главное ами равғану макарону биринҷу картошка, пиёз боша, дига ҳама чи ёфт мешавад. Асосан ами чи дар кори амия орд баъд. Духтаро ман инами қала банкаи компот кардам, ҳамаи и селитрай. Подвало ман михай янима кардаму банкора михай порядка мондам. Иҷада 10та компотай селитра. Баъд инаи салато, банкаи калон вареньяй, ё ҳамаш лечо. Инаи зелёный помидорай, и шакаровиай. Инаи дута шакаровиай. Ёро ман зимистонда карда будам, яънимша. Анаи помидору бодринго ҳамин солай. Ёра вай бабушкамон тайёр карда додагиай. Чӣ хеле ки гуфтам, ман исол огородкорӣ кардаги нестам, помидор бодринг накардам. Бабушкамон гуфта ки банка рой кунем, банкое ки пеш аз зимистон дода буд. Бо чанд қад дигар худам банка ҷамъ карда будам, додемша. Ми вай салониёра тайёр карда рой кардиям. Иҷа банкаи ми салёнӣ ай бодринг ҳамагӣ 7 дона. Якташ калону дигарош ҳами 1 литра. Баъд иҷада полный зеравояй ё баклажкаи занҷабил сета. Баъд ёш зеравояй ҳамаш ина банкои калон зеравояй. Мебинем банкои зеравоя. Хай бо насиб бошам нимаҳои август байношта помидор бодринг арзонтар шава, бо ягон чӣ маҳкам мекунем, нашава ҳеҷ гап не. Имсолашта нимиқа захира дорам, ҳар сол ҷо пур мешид. Ай ҳаминҷа сар карда иса михаил то исна полный пур мешид. И тагом мемондум банка ҳамаи ҷа холӣ шид. Ё доғзадагиам ҷом ҳамаша руфтум тоза кардам. Иҷа полный банкҳои холиро мондум. Як се хел сетка банкҳои ҷазир ва хел нодаркориёра майда чайда буд. Ҳамаша сортировка кардам, мусоркада партофтем. Банкҳои 3 литра, иҷа 1 литра ҳам хеле дигаоша майда чайда бисёр буд, партофтум. Иҷа полный уборка карда шидем иҷара. Иҷа ма лаблабуора вай карда будем, дадри хумгур карда будем, гуфтем ки як влогда гуфта будем ки чӣ хеле мекунанд. Хеле неш кардиан дадри подвал, дадри хум. Нешуша кудаку кандиан, бо хеле неш кардай. Ира бинен. Анаи дурум боша руфта тоза кардам. Иҷа ҷои картошка. Иҷа дуру берунаи подвал. Подвали калони хушрӯай. Иҷа ду тоқча дора, ина бинен. Полный ҳами якум дуюмушда мо картошкора медрорем, мемонем захира карда. Уҷа якум этажа, исчи боша дуюм этаж. Инам хе ҷои кушоти хушрӯай. Ҷои барои банкамониву дигар ҷо. Иҷа омхе. Инхе дӯстони азиз. Дина марака карда будем ростӣ, хел майда чайда, ҳозир дар исми дарса хонда. Торту дигар чо холодильникда, намедонам ки куҷош кунам. Ина ёш куша хлеб, ина печенье хел кубика. Я бемаза, ичи. И сухари будай. Ина ёш булушка, ҳозир кӯдако уже холодильника пур кардан. Ина лавашо бо айтад буромадеста. Ин холодильника кубинем, ин ҳам мара якҷоя кардам. Ин холодильника пура, ина бача ҷобаҷо дора. Торто истода холодильника. Фахр намешавад ки ҳам холодильникро маша янима кунам, бо ин хеле пур мешавад. Иҷа ҳам ҳамон ҷамъи булушкора. Ин хеле булушкаи бамаза ҳаё. Шумо да ваъда додем ки ҳар як влогум да пухтупаз мекунам. Дӯстони азиз, афсӯс ки инами хеле булушкаҳоро меоранд. Тамоми намуди печенью булушкаҳоро меоранд. Инамиҷа ҳамто тал задагия дар холодильник. Бинед, ҳар ду холодильникҳои айзодрӯз торто тамом нашида бо рафта овардан. Иро бинед, инами хел то болои холодильника пурра. Ин хел барои варенидор. Бинед, варенидорай ҳамаш ҳар намуд чай. Ин то болои холодильника тал задагиай. Морозильником бошад пури маскай. Ман мехоҳам ки ҳар рӯз як ширинӣ тайёр кунам. Не ки ёра ки меоранд, чӣ хел ширинӣ тайёр мекунӣ? Ҳайф меша ёра нашрӯай ки ё чанд бор овардагиам. Ба мазза ки хушрӯай дурнушта варенӣ дорад. Яму торти кардаги худум буд рӯзи зодрӯз. Миқаш мондай. Иша ман съёмка кардагӣ набудум, вообще тайёр карданшаву вай крем карданша дар каналам ҳастай. Рецептш ай аввал то охира. تو برام بهترینی، تو یه نعمت الهی، یه قطره از خدایی. وقتی عشقات میریزه من میخوام که بمیرم، آخه مگه میتونم چشاتو گریون ببینم. تو فرشته زمینی، تو برام بهترینی، تو یه نعمت الهی، یه قطره از خدایی. وقتی عشقات میریزه